салому алейкум бинандагони азиз, ин ман Набиҷон Юсуфу бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, албатта ва обуна шавед, дастгирӣ кунед канали маро. Раҳмат ба шумо. интизор меравад наздики 3000 сокини Тоҷикистон, ки аз обхезиҳои аввалии моҳи июни соли равон зарар диданд, кӯмакпулӣ дарёфт кунанд. иттиҳоди аврупо барои дастгирӣ намудани сокинони осебдидаи Тоҷикистон аз обхезиҳои охир ҳудуди 70 000 евро ихтисос додааст, хабар медиҳам. ба иттилои манбаъ, кӯмаки иттиҳоди аврупо ба маноқии суғду хатлон, ки аз ҳама беш аз ин офати тиббӣ хисорот диданд, равона мегардад. гуфта мешавад, ки оилаҳое, ки хонаҳои онҳо пурра нобуд шуданд ё ба таври ҷиддӣ аз обхезӣ хароб гардиданд, кӯмаки пулии ройгон дарёфт мекунанд. дар маҷмӯъ бояд 2700 сокини ин манотиқ аз кӯмаки молии иттиҳоди аврупо бархурдор шаванд. ёдовар мешавем, ки аз 1 то 7 июни соли равон боришоти беистии борон боиси он шуд, ки дар аксар манотиқи Тоҷикистон селу обхезӣ рух дода, сокинонро аз манзилҳои истиқоматишон маҳрум намуд. зикр мегардад, ки дар ин муддат аз офати тиббӣ беш аз 6700 нафар сокини Тоҷикистон зарар диданд. тибқи маълумоти расмӣ, аз обхезиҳои ахир дар Тоҷикистон дасти кам 1000 хонаҳои истиқоматӣ ҳазор гардида, аз ин миён 35% манзилҳо пурра вайрону валангор гаштанд. 90% харобкараҳои офати табиӣ ба сокинони манотиқи суғду хатлон рост меояд. гуфта мешавад, ки сокинон ин манотиқ дар баробари аз даст додани манзилҳои зист бо тамоми ҷиҳози хона, инчунин аз маҳсулоти хӯрокворӣ ва чорвои худ низ бенасиб монданд. заминҳои кишт ба манбаи асосии даромади аҳолӣ дар суғду хатлон ба ҳисоб меравад, низ корнояшам гардиданд. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи